вазорати дифои ҷумҳурии Тоҷикистон аз натиҷаи маъракаи даъвати тирамоҳӣ дар ҳолате ки шуморо запрет мемонанд, ведваред мекунанд ё ки депортатсия мекунанд, вақте ки шумо загранпаспортҳои худтонро гум мекунед, бале айни ҳол тибқи тағйиротҳои нав. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Бародарони азизу гироми қадр, айни ҳол нафарҳое ки маро тамошо кардаистен, дар видео якта лайк монед ва то охир шаб бо диққат тамошо кунед. Чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай маълум ай ки мо дар чӣ мавзӯъ суҳбат мекунем. Чанд фоиз расидани даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Айни ҳол нафарҳое ки маро тамошо кардаистен, як бори дигар хотиррасонтон мекунам ки мо рӯзи финали конкурса аниқ кардем. Нафарҳое ки мехоҳем билет харидорӣ кунем, билет камакаки дигар ҳастай. 400 ё 500 донаи дигар билет мондагиай ба аксия фурӯхтаистем, ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. Дар ин пара номерое ки дидестен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Картаи Сбербанк ба номи Ҳамза мебурояд. Сумтона дар ин ҳами карта партоен ва чектона дар ин ҳами рақамҳои WhatsApp равон кунен, ҷошда билети шуморо равон мекунанд. Одаме ки билети бисёр мехарад, барои як нафарша путёвкаи Дубай шоҳҷоиза мондагием ва аз тални билетош бодабозӣ иштирок мекунад. Дар умум 35 дона призаи шоҳҷоизаи конкурс Мерседес 221 кузов. Ҳаракат ки бародари азиз. خب مگذاریم با قسم موضوع اساسی مطابق معلومات وزارت مدافعه جمهوری تاجیکستان اویدی چند فایز شدن نقشه دعوتکنی به خدمت حربی در پریزوفی تیرماهی ما گپ میزنیم. گزارش وزارت دفاع از یک ماه سربازگیری در جمهوری تاجیکستان. وزارت دفاع جمهوری تاجیکستان از نتیجه معرکه دعوت تیرماهی در ماه اکتبر سال جاری گزارش داده اجرایش نقشه در منطقه ها را شرح داد. نقشه دعوت تیرماهی نوسکران با ارتش تاجیکستان در ماه اول اکتبر 75% اجرا شده است. یعنی که سر تا سر جمهوری تاجیکستان اگر به نظر بگیریم، همگی نقشه دعوتکنی به خدمت حربی 75% در بر میگیرد و گفته می شود که 20 شهر و ناحیه های مملکت علاقه دعوتکنی به خدمت حربی را نقشش به انجام رسانیدند. اگر مخصوص در شهر دوشنبه به نظر بگیریم، مطابق معلومات وزارت مدافعه جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه نقشه 100% به اجرا رسیدگی است و در شهر ناحیه های تابع مرکز به نظر بگیریم، اگر نقشه دعوتکنی به خدمت حربی در ناحیه های تابع مرکز 80% می باشد. тамошобинони азиз, ин як мавзӯе буд ки бисёри шумо дар ҳамин мавзӯъ ҳама рӯза савол пешниҳод мекардед ва мо ба ҳамин хотир интизор шудем ки аз ҷониби вазорати мудофиа нашр шавад ва мо чизи офитсиалиро пешкаш кунем ва инак вақташ расид мо дар як моҳ чӣ қадар нақшаи даъваткунӣ ба анҷом расид ба шумо гуфтем. Акнун комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. Агар нафарҳое ки бихоҳен ба границаи Қазоқистон сафар кунен, барои аз нав кардани ҳуҷҷатҳои худтон, пас рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг бизанед, дар ҳамин рақамҳо шуморо бо нархи арзон ба границаи Қазоқистон бурда дар вақти гузаштан худаш кӯмак мекунад. Як аз нависондаи ду фарзандонам армия меравад ё ин ки не. нафарҳое ки соҳиби ду фарзанд ҳастен аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастен. Бо истиҷои нависонда: ассалому алайкум, баъди соли нав бояд праваи тоҷикӣ дар Россия манъ карда шавад. ин дуруст аст? оиди манъ кардани праваи тоҷикӣ дар Россия дар ягон ҷо ман надидам, ягон ахбороти нав ё информатсияи нав надидам, вале боз сабукиҳо бояд ки шавад. Аз моҳи март апрел оиди ҳуҷҷати ронандагӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ. Як каси дигар нависондаи: салом Сорбон, ман регистратсия кардам, ФМС маро файрод кардан запрет монда 9 сол. ман 2 сол мешавад нарафтагиам Тоҷикистон. насиб бошам мерам, ҳеҷ гап намешавад, ҷавоб шад тез, саломат бошӣ. дар ҳолате ки шуморо запрет мемонанд, ведваред мекунанд ё ки депортатсия мекунанд, шумо агар ки сари вақт аз Россия берун набуброен, ҳамин қадар минусаш ҳамияе ки вақте ки огоҳ мешаванд, мисол дастгиртон мекунанд, вақти омадан ҳамун муҳлата метавонанд ки дарозтар бикунанд. ин ҳамин қадар минус дорад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, ман загранма гум кардам, ватан бирам депорт мекунанд, илтимос ҷавобша гардонед.
Та загранпаспорт надошта бошӣ ҷумҳурии Тоҷикистон омада наметонӣ, без загран чӣ хеле меоӣ. Вақте ки шумо загранпаспортҳои худтонро гум мекунед, дар калон шаҳре ки набошен, ҳамун варақаҳои загранпаспорта бихонед, дар ҳамунҷа оиди ҳамин мавзӯъҳо нависондагӣ ҳаст ки дар ҳолати гум кардани шиносномаи хориҷӣ шумо ба сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамун шаҳр сари вақт муроҷиат кунед ё ба коркунои консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамун шаҳре ки шумо қарор доред. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака. Мо гражданини Россия нестем, лекин дар Россия фарзанд таваллуд кардагием. Метрискаи русӣ дора, метавонем мо гражданин гирем через ҳамин? бале, айни ҳол тибқи тағйиротҳои нав фарзанд новобаста аз синну солш вақте ки дар Русия таваллуд мешавад, метрискаи российский дора, падару модар метавонанд ки дарҳол паспорти Россия бигиранд. Як кас нависонда: ассалому алайкум, ман видножительство дорам, мегӯям паспорт наметан дигар, ростае? шумо пеш аз тағйиротҳо вақте ки ҳуҷҷата гирифтагӣ бошед метавонед бигиред паспортона, вале одамое ки инаи ҳозир мераванд ба воситаи ягон кас, ба ин касо тааллуқ дорад анами тағйиротҳои нав. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, запретро чӣ хел ҳуй карда метавонем? запрета кушодан тибқи қонун ягон роҳ надорад. Касе ки шуморо ба воситаи пул ваъда мекунад, дурӯғ гап ва дар ӯ фиребгаро дучор нашед ва гирифтор нашед. Як кас нависонда: салом ака, аэропорти Душанбе ду кӯдакдороро бурдестиянд, ростае? ҳамин гапҳо гапҳои мардумиянд, ягон асос надоранд. ҳеҷ каса дар аэропорт ду фарзанддороро хизмат набурдестиянд. умедҷон нависонда: мара 4 моҳ шида регистратсияам буд шида, патент надорам, депорт мешавам ё ки не? бале, вақте ки дастгир кунанд агар, бо тариқи автоматӣ депорт мешавад. Як каси дигар нависонда: патента чӣ хеле проверка кунам, сӯхтагӣ ҳаст ё ин ки не? баъзан вақтҳое ҳастае ки мо барои запретҳои шумо ё барои патентҳои шумо сӯхтагӣ ҳаст ё ки не, мо тавсия медиҳем як нафара шумо ҳамуро истифода баред. мисол рақамҳои телефонша сахранид, монед ахтон, любой вақт дар кортон мешавад, патентонам проверка мекунед, депортонам. тамошобинони азизу гиромиқадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.